инак имрӯз бошад бояд оиди сохтани ҷадвал ё худ таблица намоиш пешкаш мекунем. Инак чун ҳоло мебинед дар экран, ана ин таблицаро мо имрӯз бояд созем, сохтаниро бояд омӯзем. Инак мекушоем документи нави Word. Барои ин файл, создать новый документ ё ин ки аз клавиатура Ctrl ва N англиси пахш мекунем. Хуб, барои он ки мо таблица сохта бошем, мо метавонем онро қаблан ба коғазе кашем ё ин ки дар хотира мо гирем ки кадом намуд таблица мо сохтанӣ ҳастем. Барои чӣ мо инро донистан дар кор? Пеш аз сохтани таблица мо бояд донем ки таблицаи мо тахмин аз чанд қатор ва аз чанд стунча ё худ столбик иборат бояд бошад. Барои мисол менигарем ба ана ин таблицаи худамо ки иборат аз 1 2 3 4 5 стунча ва 1 2 3 4 6 7 8 9 10 қатор. Инак 5 ва 10. Хуб, мегузорем ба документи худамо. Барои он ки таблица созем, мо бояд аз менюи вставка интихоб кунем. Инҷо вставка. Хуб, вставка. Чун ба вставка гузаштем, инҷо ҳаст кнопкаи таблица. Онро пахш мекунем. Аз гӯем контекстни менюи баромада интихоб мекунем. 2 3 4 ана 5 столбик ё худ стунча ва барои тахмин 8 қатор мегирем, чун инҷо бисёртар гирифтан ҳоло намешавад. Чун мо ин таблицаро интихоб кардем, ҳоло кнопкаи чапро пахш накарда, аллакай шаблони таблицаи мо дар коғаз ҳаст. Метавонем кнопкаи чапро пахш кунем ва ин таблица ба мо қабул мешавад. Ин якумро. Агар мо хоҳем ки таблицаро кӯр карданӣ бошем ё худ удалид, метавонем ана ин кнопкаро пахш кунем ана инҷо ва баъд аз он backspace интихоб кунем то таблицаи мо кӯр шавад, кӯр шавад. Хуб, роҳи дуюми мондаи таблица мегузорем ба вставка. Боз таблица анакун мо на ба инҷо мегирем, балки мегузорем ба пункти встави таблицу ва ана инҷо чун навишта шудааст столбцов, яъне стунча 5 та ва строк. Барои мисол метавонем 8 та 10 та, аллакай инҷо метавонем бисёртар нишон дода бошем. Барои мисол биёед 8 мегирем, мегӯем окей. Ана намуди таблицаи мо. Андак масштабро калон мекунем. Андак масштабро калон мекунем. Меню дар cloud мемонем. Инак барои он ки мо бубинем ана ин гӯем якум стунчаи мо назар ба дигар стунчаҳо хурд аст. Барои он ки стунчаро ё қаторро хурду калон кунем, бояд мушкаро ба рост, яъне хат орем. Диққат диҳед ки мо ҳеҷ чизи дил кардагӣ не, фақат мушкаро ба болои хат овардем. Мушка курсор афташ дигар шуд, яъне стрелка ба ду тараф. Пахш мекунем чапи муш ва оҳиста онро хурд мекунем. Ана бо ҳамин роҳ. Инчунин бо ҳамин роҳ метавонед калон кунед. Инчунин ин чиз вобаста аст ба қатор, яъне шумо бо ин роҳ метавонед ҳам қаторро низ хурду калон карда бошед. Хуб, бо як масъала ки дар инҷо ҳаст, чун мебинед ин қисми таблица ду қатор, лекин ин қисмаш бошад як қатор. Ин қисми таблица ҳамагӣ гӯем аз як катак, як ячейка иборат, поёнаш аз 3 ячейка. Инро чӣ тавр месозем? Хуб, барои инро сохтан мо бояд интихоб кунем он ячейкаҳо ки мо онҳоро группа мекунем, яъне ҷамъ мекунем. Якум, дуюм, 3 ячейка. Пахш мекунем кнопкаи рости муш ва интихоб мекунем объединение ячейки. Хуб, ячейкаҳои мо гурӯҳбандӣ шуд. Инчунин бо ҳамин роҳ мегирем ду ячейки аввал. Хуб, анакнун барои группировка мо на аз кнопкаи рост, балки чун ба инҷо менигарем, ба мо ду менюи нав пайдо шуд, макет ва конструктор. Интихоб мекунем макет. Инҷо ҳаст кнопкаи объединить ячейки, интихоб мекунем объединить ячейки. Якум ячейкаро низ объединить ячейки. Яъне анакнун мо дорем ҳам стунча, ҳам қатор
маълумотро медарорем. Номер по порядку. Метавонем ин маълумотро аз инҷо копия кунем. Чун шумо маълумот дароварданӣ мешавед, метавонед маълумотро дар як қатор дароварда тариқи курсори муш, яъне ба чапу рост ё поин боло ҳаракат кунед. хуб, матнро медарорем. ана матн даромад. матн инҷо даромад. хуб, барои он ки акнун матни мо дар ячейкаҳо рост ё дуруст гӯем ҷобаҷо шавад, метавонем интихоб кунем боз макет ва дар макет ҳаст пункти выравнивание, ки аз куҷо мо метавонем матни дар ячейка будагиро дар марказ ё худ чет дар дилхоҳ ҷо намоем. барои мисол ин хеле хуб аст. ҷой додем, таблицаро выделит кардем, чун текст мегузарем ба главное. инчунин метавонем инҷо низ таъмисни роман кунем, шрифтумро размерашро 14 кунем ва ана қисми болои таблици мо тайёр. хуб, барои нумератсия метавонем аз ана ин қисм, яъне 1 2 3 ана инҷо ҳаст, бар болои абзац пункт нумератсия, аз ин интихоб кунем ва агар ин чиз қабул бошад, дар ҳамин ҳолат таъмисни роман фақат ки дар ин функсия бадиш дар чи аст ки вақте ки шумо ба инҷо тариқи гӯем стрелка мегузаред, шумо гӯем имкони иваз кардани онро кам доред ва барои ҳамин метавонед инро делит кардан бо як пахш кнопка намешавад. барои ҳамин метавонед аз нав выделит кунед ва аз ин кнопкаро пушед то нумератсияи шумо гум шавад, ё ин ки метавонед нумератсияро дастӣ монед. хуб, барои мисол дигар маълумотҳоро медарорем. барои мисол маълумотҳоро фарз кардем ки даровардем, интихоб кардем, боз маълумотҳоро даровардем, метавонем инҷоро низ ҳамаашро вуҷуд карда барои мисол таъмисни роман. ана акнун як чанд масъалаи дигар. хуб, ана инҷо мо дорем 3 қатори изофӣ. метавонем ин 3 қаторро делит кунем, кнопкаи рости мушкаро пахш кунем ва аз инҷо удалит ячейки пахш кунем ва чун баромад интихоб кунем удалит строку, чун ба мо ин қаторҳо айни ҳол лозим не. ана акнун агар ба мо аз нав қатор лозим шуд, мо метавонем боз инҷо биёем, дар ҳамин қатор кнопкаи ростро пахш кунем, интихоб кунем вставить ва агар ба мо дар боло бошад вставить строки сверху, дар поён бошад снизу интихоб кунем якум роҳ. дуюм роҳ дар охирин ячейка монем ва тариқи кнопкаи таб мо чикор мекунем, метавонем ячейкаҳои нав монем. бо ҳамин ҳол метавонем кнопкаи ростро пахш кунем, вставить ва инчунин стунчаҳоро, яъне столбикро монда бошем, ё ин ки выделит карда кнопкаи рост удалит столбикҳоро кӯр карда бошем. ана акнун дар пункти гӯем макет, дар пункти макет мо дорем ластик ки метавонад тариқи ин хатро кӯр карда бошад ва агар хати нав лозим бошад, метавонед интихоб кунед нарисовать таблицу ва аз нав хат кашида бошед. хуб, аз нав хат кашида бошед бо ана ин роҳ. ана акнун барои чи хати мо гӯем аз дигар хат фарқ аст, шумо метавонед ба пункти конструктор гузаред ва аз инҷо хати оддӣ гиред. барои мисол хати оддӣ гирифтем ва метавонем аз нав хат кашем то хати мо хати оддӣ шавад. инчунин бо ҳамин роҳ метавонед ба конструктор гузаред, ранги хатро дигар кунед, мисол бо дигар ранг хат кашед ва ғайра ва ҳоказо. яъне ҳатман дар вақти холигӣ ҳама инро метавонед ба худ машқ кунед. хуб, боз як функсия, метавонед матнро выделит кунед ва агар ба шумо лозим шавад ки текстро ана ин намуд гиред, яъне паворот кунонед, гардонед, метавонед бо тариқи ана ин кнопка онро гардонида бошед ва ба размери дар кора хурд ё калон мекунед. масъалаи дигар, чун мо таблицаро сохта шудем ва чун курсорро ба боло пахш мекунем ва боло намебурад, лекин мо бояд
ана ин матнро чикор кунем нависта бошем. Барои ин мемонем ба таблица, мебиёем ба пункту макет, интихоб мекунем разделить таблицу. Чун ин корро кардем, ба мо қатори нав мебиёрад ва мо метавонем инҷо номи таблицамонро аз нав монем, ҷадвалро яъне ва қоидавӣ чикор кунем формат карда бошем. хуб, аҳамият диҳед ки вақте ки мо бо текст кор мекунем, инҷа менюҳои таблица нест, чун ба таблица ворид шудем, инҷо макет ва конструктор пайдо мешавад. хуб, ин буд андак маълумот оиди сохтани таблица.